ба формаи theorem hello тугмаҳои камикунандаро илова мекунем. акнун вақти ду тугмаи дигарро ба форма гузоштан омад. ин ҳам бошад привет ва очистка. ба форма тугмаи фармониро илова кунед. бо пахши дубора ба тугмаи common button аз оинаи коллексияи асбобҳо. баъд тугмаи навро ба тарафи чапи форма кашола кунед. чунин амалиётро як бори дигар такрор кунед. аммо дар ин маротиб тугмаро ба тарафи рости форма кашола кунед. андозаи тугмаҳоро дигар мекунем. андозаҳои тугмаҳои навро калон кунед. барои ин ба шумо объекти лозимаро ба пахши муш интихоб кардан зарур аст. объекти интихобшуда ба росткунҷае ки бо 8 квадратҳои тира иҳота карда шудаанд ки габаритные маркери ном доранд. ба нишонаи муш яке аз маркерҳоро интихоб намоед. нишонаи мушро пахш карда истода маркерро ба тарафи лозима кашола кунед то он вақте ки объект андозаи лозимаро соҳиб шавад. масалан маркерҳои дар сарҳати вертикалӣ будаи объект андозаи горизонталии онро дигар мекунад. маркерҳои дар кунҷ буда андозаи объектро ба ҳар ду тараф дар як вақт дигар мекунад. маънои хосияти nameро дигар мекунем. он номҳое ки ба ду элементи идоракунии Visual Basic ба таври автоматӣ бахшида шудаанд command 1 ва command 2 ба cmd hello ва cmd clear иваз мекунем, зеро ин номҳо мувофиқи барнома аст. маънои хосияти name тугмаи чапро ба cmd hello тағйир диҳед. баъд маънои хосияти name тугмаи ростро ба cmd clear тағйир медиҳед. маънои хосияти captionро тағйир медиҳем. дар тугмаи чап навиштаҷоти привет бошад ва дар рост очистка. маънои captioni тугмаи чапро ба привет тағйир диҳед ва баъд маънои captioni тугмаи ростро ба очистка. маънои хосияти фонтро интихоб мекунем. шрифтҳои навиштаҷоти привет ва очистка ба таври стандартие ки Visual Basic интихоб кардааст муайян карда шудааст. маънои хосияти фонти тугмаи cmd hello-ро ба яке аз шрифтҳои кириллӣ ба андозаи тағйир диҳед. баъд маънои хосияти фонти тугмаи cmd clear-ро ба яке аз шрифтҳои кириллӣ ва боз ба андозаи 10 тағйир диҳед. баъд аз тағйирдиҳӣ мумкин аст фонт инкорш кунад ки навиштаҷот ба тугма ҷойгир намешавад. дар чунин ҳолат ба шумо боз лозим меояд ки андозаи тугмаҳоро тағйир диҳед.